Салом алейкум бародарон, салом алейкум дӯстони азиз. Қиб ман мебинед истикори помоша. Мо қарор дорем дар балиса. Касали вазнин буд, овардемаш мисоланҷода. Як хеле тами хел одами пасти ҳаст ки метавонед дар ҳамаи комментария менависед, бо агар даркор мекунед барои як каса пас задан. Лекин мо хеле инсон ҳастем. Ҳар хел накунед. Шам шарафи моро пас накунед. Як хеле одами пастад. Инам хеле касали вазнин наку шумо намеёед. Ман инҷа ёрдамш кардам. Ман метавонам ки ман ёрдамш кардам. Як хеле назаред. Бародаро азиз, ман шуморо гуфтам ки видеои дастгирӣ кунед, ҳама аппаратура бихаред, ҳар як касала ҳеҷ гап не. Рӯзе мешавад ки худованд бо ягон муъҷиза мешавад дастгирӣ мекунад иншоаллоҳ. Бародаро дастгирӣ кунед. Дидед ки инҷа овардем бемор ҳолати вазнинда. Бародаро дастгирӣ кунед. Мо ба ирзо агар мо ҳар видео кунем беморомона, бовар ки ютуб пур мешавад, не ки мо пас намезанем. Мо асан видео намекунем. Дар беморон видео намекунем, не ки шуморам бародаро конкретно чӣ кунед? Дастгирӣ кунем. Ина бинед. Балисада қарор дорем. Дастгирӣ кунед. Да. Инҷа скорая помощь мисол овардаги касалора бидуни дастгирӣ кунед, подписатсия кунед ва ёрдам кунед беморона.